тарзи ҳаёти шумо чӣ гуна аст? Чӣ? тарзи ҳаёти одамон ҳар хел мешаванд. Мисол active lifestyle. Active lifestyle гуфта он тарзи ҳаётро меноманд, ки одам дар зиндагии худ ҳама вақт спортро ҷорӣ мекунад ва ҳар сар мисол медавад ё ин ки ба спортзал меравад. Sedentary lifestyle гуфта он тарзи ҳаётро меноманд, ки opposite active lifestyle мебошад. Одам тарзи ҳаёти пассив мебарад. Ба мисоли студентҳо, одамое ки дар офис кор мекунанд, муаллимон. Тарзи ҳаёти ки мешини бисёр, сидячий образ жизни. Ва дигараш бошад alternative lifestyle. Alternative lifestyle гуфта он тарзи ҳаётро меноманд, ки аз дигарҳо умуман фарқ мекунад. Ба мисли фрилансерҳо, ки реҷаи коришон ба мисли ҳама нест. Ба мисли одамое ки ба ягон дин зиндагии худро вобаста карданд ва умуман дигар хел тарзи ҳаётро мебаранд. Хулоса alternative lifestyle. Ва дигараш бошад nomadic lifestyle. Nomadic lifestyle гуфта он тарзи ҳаётро меноманд, ки одам дар як ҷо бисёр истода наметавонад ва аз як ҷо ба як ҷои дигар бисёр мекӯчад. Ба мисли чӯпон ё ин ки одамое ки дар як ҷо муқимӣ будан наметавонанд ва мехоҳанд ки бисёртар travel кунанд, яъне ки саёҳат кунанд аз як ҷо ба як ҷои дигар. мисори бештар дар зери видео дилчаҳҳоро фаромӯш намекунем ва ҳатман нависед, ки шумо чӣ тарзи лайфстайлро доред.